Салом алейкум, бинандаои азиз. Ҳоло мо дар Московский городской суд қарор дорем ва аз баррасии парванда нисбати Мирзоев Даврон, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон баромадем. Бо қарори Московский городской суд, қарори Бабушкинский районный суд дар бораи выдворения каштани Даврон бекор карда шуд. Ногуфта намонад ки санаи 5 сентябри соли 2023 бо қарори Бабушкинский районный суди шаҳри Москва Давронро барои бепатент дар ҷои кор боздошт карданд ва выдворение карданд. Салом алейкум бародаро, ҳарчи ки ака гуфт ҳамаш дуруст буд. Моро бепатент дар ҷои кор қапидан ва айроҳи қонунӣ ака да обращаться кардем. Коромона барои қонунӣ дид. Иншоаллоҳ ҳамаи коромон хуб шид. Суда биридем, ака да обращаться кардем барои қонунӣ ҳал шавад. Салом алейкум. Саломат бошед бародарои азиз. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.